ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. имрӯз 7 январи соли 2023 1000 рубл бо қурби давлатӣ 140 сомонӣ бо 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза равормон 11 та хонаи фурӯшӣ ва 1 та бизнеси тайёри фурӯшӣ мешавад аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага борӣ монд дар Зарафшони шаҳри Душанбе бо нархи 313 000 сомонӣ. Хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия. ду хонага дар Испечаки шаҳри Душанбе дар бинои Испечак Резиденс. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 220 000 сомонӣ ки таъмир дорад ва ду хонага дар 92 микрорайони шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 270 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен. Лайк монед ва дар каналмон убуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи ширкати Осон Авиа авиакассаи беҳтарин мебошад. Нархҳои арзон ва аз дигаро то 3000 рубля арзонтар мебошад. боварии калон аст. дар WhatsApp нависен 24 соат кор мекунанд. дӯстони азиз, марҳамат, рекламашонро бинед. рекламаи кӯтоҳ мебошад. Осон Авиа дар 9 дақиқа билетон аллакай тайёр мешавад. Авиакассаи беҳтарин мебошад. аз номи канали Домти Ҷей муроҷиат кунед. мо боша навора сар мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон 2 ноҳияи Сино мебошад. ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 8-ума шонаи бинои Новостройка. хона дар назди супермаркети Анор ҷойгир аст. дар наздикиш махозаҳо бо транспорта мушкил нест. садики нав ва мактаби нав ҳастанд. бино отопление дорад, лифт кор мекунад. дар хона кухни гарнитур ва водонагревател яъне термекс меистад. боз дар хона як гардироб ҳаст ки ваям меистад. дӯстони азиз, нархи хона дигар савдо намешавад ва нархаш 313 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, дар имрӯза навормон якта дигар ду хонага ҳаст. дар 92 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. 270 000 сомонӣ нархаш. ҳатман навора то охира тамошо кунед. хонаи рақами 10 мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ дар фабрика ҷойгир аст. деҳаи Истиқлол 2 4 сотиқ замин, 4 дархона, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дар дарунаш ҳаст. подвал, чакдон, хулоса 100%. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ҳар дуи рақам WhatsApp доранд дӯстони азиз ва нархи хона бошад 330 000 сомонӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Подмосковье, Чеховский район, поёнтар аз ФМС-и Сахарова, наздики мактаб, садик ва мағоза ҷойгир аст. ҳамсояҳо тоҷик, қазоқ, молдаван ва рус мебошанд. хонаи навсохта бо газоблок иборат аз 5 сотиқ замини ИЖС прописка карда мешавад. 3 ҳуҷра, санузел, коридори калон ва кухня. дарвоза бо пул кушода мешавад ва алиш мешавад бо як ё ин ки ду хонага дар шаҳри Душанбе, дар маркази шаҳри Душанбе болои пул дода шавад. дар хона об, барқ 15 киловатт, отопление протерм плюс теплый пол ва канализатсия аз калитса, газ пушти варота овардагӣ, хона гузарондан дар кор. нархаш 7 миллион рубли русӣ мебошад. сомонӣ ва доллар дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз.
дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан. Мо усткори тушкардагием. Агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ бе ускарения тамошо кунед, ба ватсаби соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамин видеои хона роҳӣ мекунам, ба пуррагӣ тамошо мекунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Испечак ду ҷойгир аст. Ноҳияи Синои шаҳри Душанбе мебошад. Дар бинои Испечак резиденс бино аз 15 ошона иборат аст. Хона дар 12 ошонааш ҷойгир мебошад. Як хонага ба ду хонага табдил додагианд бо масоҳати 57 метри квадратӣ. Трезои хона тарафи раҳ нигоҳ мекунанд. Дӯстони гиромӣ, хона срочно фурӯхта мешавад. Дар якум ошонааш супермаркети Диёр аст ва боз як чанд чизҳои дигарам ҳаст. Минтақаи бениҳоят хуб мебошад. Бино сари раҳ, трезои худи хонаам тарафи раҳ нигоҳ мекунанд. нархи хона бошад $32,000. ду хонага кардагиай. занг занед, пурсон шавед, хона срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5, беморхона 400 метр, бозор 150-200 метр дур мебошад аз хона, яъне наздикии хонада ҳастанд. худи хона дар маркази ноҳияи 5 ҷойгир аст. даруни бозорда мактаби як пеши хонада, садик пушти хонада, гимназия, стадион пеши хонада, ҳамаи чизҳои даркорӣ дар назди хона ҳастанд. ду дар хона дорад. ҳамаи чизу чорааш хати фурӯхта мешавад бо нархи 330,000 сомонӣ. холину, шифонеру, телевизору, шкаф, хулас ҳамааш меистад. ду дар хона плюс веранд дорад, боз 5 та дигар кладовка. ва тамошобинони азиз, соҳиби хона эҳтиромона хоҳиш мекунад ки аз соати 10 саҳарӣ то соати 12 шаб бо вақти душанбе занг зананд. ҳамин промежутокда метавонанд занг зананд аз соати 10 саҳарӣ то соати 12 шаба бо вақти душанбе ва фақат бо ватсап ба тамос бароед. дӯстони азиз, фақат дар ватсап нависен аз соати 10 саҳарӣ то соати 12 шаб. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, калхози Карл Маркс. 10 сотиқ замин, ҳуҷҷатҳош 100%, об ва барқ дорад. 5 дар хона, як калидори 2x10, веранд, алоқхона, анҷомхона, хонаи барак, як та баня, навез, оғил яъне молхона, хелчаи мурғ, ҳуҷҷатхона ҳамаш ҳаст. гирдаш маххам мебошад. дарвоза дорад. қолин, парда, халаделнигани яхдон, ба чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳама ҳамин чизҳо меистанд. нархаш бошад 210,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасонтон мекунем. наворе ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускоридаш кардем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо ҳамин видеоро ба ягон хел ускарения роҳӣ мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Пахтакор пеши магазини Рустамда ҷойгир аст. таъмири хона миёна мебошад. 0,75 сотиқ замин мебошад. об ва барқ ҳама бахта. нархаш бошад 220,000 сомонӣ. харидори аниқ боша, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. ду дар хона, кухнӣ, дар дарунаш ҳоҷатхона, ҳамом дар берун мебошад. марҳамат. маркази тиббии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. бизнеси тайёр мебошад бо даромади калон, бо даромади бениҳоят хуб. марҳамат, бо диққат гӯш кунед. дар якум ошона ҷойгир аст. 68 метри квадратӣ мебошад. бинои советӣ ва ҷойгир аст дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе. ҳамин назди чораҳаи 46 микрорайон. дар шаҳр якум маркази гелментология, маркази бекирм гардонидан, ҳиҷома барои занҳо ва мардҳо, сӯзанмонӣ, маҳси дастӣ яъне массаж, ӯзӣ, доплер, физиотерапевтический кабинет, электрофорез, уфо, дерсанвал, ингалятсия,
косметологическая коагуляция, озекерид, парафин, процедурный кабинет, таҷҳизоти лозима ҳамаш ҳаст, клизменный кабинет, лаборатория, микроскоп, стерилизатор, центрофуга, гемоанализатор, гинекология, креслаи занона ва ҳама чизҳои лозима барои гинекология ҳаст, кресла барои капелмонӣ, ду кондитсионер, телевизор ва яхдон ва ҳама чизҳое ки ҳаст ҳамашон дохил мебошад. дӯстони азиз, марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, занг занед, пурсон шавед, нархаш бо маслиҳат мебошад, ҳама шароитҳои беҳтарина дорад ва боз як чизро хотиррасон мекунем ки ин бизнеси тайёр, яъне тиҷорати тайёр аст, аллакай клиентҳои худашро дорад ва дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, ҳамин назди раҳда мебошад. марҳамат дӯстони азиз, бизнеси тайёр. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри турсузода, пештар номуш Регар, деҳаи Саркор. хона 1 сотиқ замин, 2 дархона дорад, баня, ҳоҷатхона, ошхона ҳамаш ҳаст, ба тамоми шароит, ба тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи ҳавлӣ 200 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, ватсап доранд ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 92 микрорайон пушти ресторани Райҳонда ҷойгир аст. ду хонага мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 16-умо шонаи бинои навастройка. хона бе таъмир аст, яъне коробка мебошад. бино сохтмонаш идома дорад, қариб ки тайёр аст. ҳозир фасадша задастанд. масоҳаташ аниқтар гӯем 64,5 метри квадратӣ, яъне 64,5 метри квадратӣ мебошад. хона дар 16 ошона, худи бино аз 17 ошона иборат аст. каме савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона 270 000 сомонӣ. ва тамошобинони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки рақамҳое ки дар рӯи экран мебинем, ин рақамҳои риэлторо мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар дар Тец ҷойгир аст, дар наздаш мактаби Ориона ва боғчаи кӯдакона. даромада дар хона зиндагӣ мекунӣ, мегӯяд соҳибаш кухни, гарнитур, шкаф ва термекс дорад. нархаш бошад 299 000 сомонӣ. боз савдо мешавад 54 метри квадратӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 33 микрорайон, ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4-умо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад, чӣ хеле ки мебинед, бо мебел ва бутаҳои техника фурӯхта мешавад. 34-ум дом мебошад, дар наздикиш мактаб аст, детский сад, мағоза, бозор ва парк отдых аст, мегӯяд соҳибаш. нархи хона бошад 300 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 1455 15 танҳо дар ватсап ёин ки муроҷиат кунед ва кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария хоҳиш мекунем рақами 100 монед. мо комментарияи шуморо хонда ҳам хурсанд мешавем, ҳам ба комментарияи шумо лайкҳои худамонро мегузорем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.